салом бинандагони хабар тиҷи, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк мондаро фаромӯш накунед ва ба канали мо уб нашавед. Абдулманап Нурмагомедов, падари Ҳабиб Нурмагомедов, қаҳрамони ҷаҳон, оид ба муҳорибаҳои омехта дар вазни сабук аз фаъолияти расонаҳо ва телевизиони Русия шадидан интиқод намудааст, ки хабар медиҳад падари Ҳабиб бар ин назар аст, ки ВАО-и Русия бо даъват намудани рамзи кории ирландӣ Конор Макгрегор ва баргузор кардани нишасти хабарӣ бо иштироки ӯ пуштибонии худро нисбати Конор нишон доданд. Ӯ мегӯяд, чун Конор дар ҷараёни нишасти хабарӣ Ҳабибро таҳқир ва аз ӯ ва кулли мардуми Доғистон тарсу ном бурд. Агар мабодо ягон аҷнаби дилхоҳ шаҳрванди Русияро таҳқир кунад, ман ҳатман ба ҷонибдорӣ аз ӯ садо баланд мекардам. Вале ВАО-и Русия ин корро накард. Дар ҳоле ки замони шӯравӣ мо низ дар баробари онҳо ки ин кишварро аз душманон пок мекардем, бо алам изҳор намудааст Абдулманап. Зимнан Конор Макгрегор аз писанд омадании Русия барои ӯ ҳарф зада афзуд, ки ҳатман дар Москав замин харида хона месозад ва ин ҷо ба тамрини минбаъди шуро мекунад. Илова бар ин, Конор қаҳрамони ҷаҳонро ба он муттаҳам кард, ки ӯ боре ҳам байрақи Русия гирифта набуромадааст. Танҳо бо кӯлоҳи миллии мардуми Доғистон вориди октагон мешавад, изҳор намудааст Конор. Аммо Ҳабиб дар ҷавоб ба иддаои Конор онро беасос хонад ва гуфт, ки пайваста бо байрақи Русия баромад мекунад. Ёдовар мешавем, Конор Макгрегор рамзи кории ирландие, ки аз ҷониби Ҳабиб Нурмагомедов шикаст хӯрд, давоми чанд рӯзи озими Москав шуд ва дар нишасти хабарӣ низ иштирок кард. Дар баробари ин дар барномаи Вечерний Ургант низ иштирок намуда дар ҳаққи Ҳабиб ҳар гуна суханҳои ноҷо гуфт ва изҳор намуд, ки Ҳабиб тарсончак аст вагар на ӯ омодаи боз як муҳорибаи дигар бо Ҳабиб мебошад. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи чаро ин Макгрегор омад дар Москва замин мехарад? Дар бораи Ҳабибро хеле паст зад ва шумо чӣ фикр доред, реванш мешавад ё не?